хайр дӯстони азизам, мо конкурси дуюми худро оғоз кардем. Дар конкурси мо дар ин дафъа, дар дафъаи дуюм ҳаст 10та торт ва 10та ғолиб. Дар аввал мо 30 нафар фаъолонро интихоб мекунем. Ин 30 нафарро дар капсулаҳо андохта, пас он 10 нафарашро мегирем. Дар конкурс дар Блюдо-TG аст ва дар спонсорҳои мо ҳаст Фариза ТВ ва Дарнес Каминг. Ва ҳатман ки дар канали мо низ бояд фаъол бошед, ҳама видеоро тамошо кунед. Анамин канали Фариза ТВ буд вақташта як-ду рӯз пештарак буд Фара ТВ. Бо баъзе сабабҳо мо гирифтем Фариза ТВ кардем ва дар онҷо видеои ҳама гуна видео дида мешавад. влогҳо, чизои исломӣ, видеои исломӣ аст. Дар омада ҳатман тамошо мекунед, комментария мемонед. Ҳатман ки то охир тамошо мекунед видеора. Ва ана ин канали Дарнес Каминг, канали бозиҳои компютерни аст. Дар инҷа метавонед ана ҳамин хел бозиҳои компютерниро тамошо кунед ва ҳатман ки дар ҳар се канал фаъол бошед, комментарияҳоро нависед доири ҳамон мавзӯъ. Ва метавонед шумо ғолибои ҳамин конкурс метавонад торт гирад, ё ки дар ҷои торт 500 рубл дар картааш мегузаронем. Ва ногуфта намонад, тортҳоро омада ҳатман ки аз назди мардон дар аминҷа ҳаст олами гӯшт, аз ҳамонҷо дастрас карда метавонед. Агар ки нахоҳед, 500 рубл дар картаи шумо мегузаронем. Ва аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунем ки имконият ёфта ҳамин плейлистҳои моро гузоред. Анамин гузоштани плейлистҳоро ман дар охири ҳамин видео гуфтагиям. ҳатман ки даромада тамошо кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. Аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки кӯмак кунед ки соатҳомона пур кунем ва умедворам ки ёрдам мекунед. Дӯстони азиз, баъзе аз одамо гуфтанд чӣ хел плейлист монем, плейлистҳои моро чӣ хел бимонем. ҳозир ман нишонтон медиҳам. Ина телефон, медуроед ютуб, ина вақте ки дур омадед, агар подписатсия кардагӣ бошед, ина видеои мо мератона, ё ки ина инҷа мезанед, ина Блюдо-TG-ра ина хел мезанед. Блюдора ба русӣ, TG-ша ба англисӣ мезанед, меёва. Ина вақте ки шумо ба колоколчик кардагӣ бошед, даравак мебурора. Агар ба колоколчик накарда бошед, дертарак мебурора. Ана бо ида меҷиқед, болоша ҷиқида нигоҳ чӣ мебуроя. Главни видео плейлисти. Анами плейлистша меҷиқем, болои плейлиста. Инам хеле мезгаронем, инам хеле нигоҳ. Инам хеле мегзаронем, видео не плейлист. Мебуроя иҷа. Ина плейлистҳои мо мебуроя. Инаи авқотомонай. Агар шумо ира кадомеша ҳами беғарзаи салатомон дигаш бисёр давом мекуна. Инам хеле мегиред. Ина мо ҳами 4та плейлисти дорем. Якташа интихоб мекунед, инам хеле шавда мемонед, без звук када мемонед. Инами якум видеош сар мекунед, инам хеле меҷиқед. худаш тамом мемонед, усу худаш рафтан мегирад далши. Касе ки намедонад, барои касое ки намедонанд пурсидан ки чӣ хел плейлист монем, плейлистҳои шуморо анами хел мемонӣ, худаш рафтан мегирад. Ба ҳама муваффақият. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдор.